вақте як мусибат болои сард мебияд, мегӣ ки ман якта мола хун мекунам аз бороси Аллоҳ. ҳамия дар хона хӯрдан ҷоиз аст ягон гарша ё не? бале, агар назр кунед ки назр аслан моли бахил ҳаст. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ан-назру ла яъти бихайрин. назр некие намебиёрад. масалан гӯед ки агар Аллоҳ таоло ба ман шифо диҳад, ман як буққа мекушам. ҳамин буққа мекушам гуфта назр кардагитон сабаби шифотон намешавад. ӯ шифо дигар сабаб кади мешавад, фақат ки Аллоҳ таоло ба ҳамин восита моли бахила мебарорад. гуфта ин одам худаш ба худаш хайр намекунад. масалан ба имрӯза шароите ки дорад, ба айни ҳол чизе ки Аллоҳ баро дода, имон додааст, саломатӣ додааст. як чашм медонед чанд сум аст? одамои чашмошон хира чӣ қадар тамоми дунёе гаштанд. ё одаме ки масалан дасташ шикаст аст ё пош шикаст аст, барои як протез мондану дигар чӣ қадар пул сарфа мекунаду аз ин кишвар ба ин кишвар сарсону саргардон аст. я таҳоратша анҷом дода наметавонад ва $1 миллион розӣ ҳаст ки я даст монад, я дасти чӯбин ё дасти пластмасӣ. яъне ки ба ҳамин ҳолати ҳозираш ин одам шукр намегӯяд, қонеъ нест, фақат хайр намекунам, мегӯяд ки алҳамдулиллоҳ ки он балое ки мардум дорад ман надорам. бинобар ин ман як гӯсфанд қурбонӣ мекунам, масалан барои мардуми мискин, ятим ё бечора ё хайр мекунам. ё масалан яъне фақат шарт қатъӣ мекунад. агар Аллоҳ таоло барои ман фалон пулро диҳад ё фалон молро диҳад ё фалон вазифаро агар гирифта тавонам, ё агар ҳатто баъзеҳо мегӯянд ки агар фалон дастаи футбол агар ғалаба кунад, ман ин хел мекунам. фақат шарт мемонам ба Аллоҳ таоло. бинобар ин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки ан-назру ла яъти бихайр. назр некиро намебиёрад. яъне ҳамин назре ки кардед сабаби шифо ёфтанатон ё сабаби наҷот ёфтанатон аз қарз намешавад. ин фақат як моле ки Аллоҳ таоло ба ҳамин восита аз бахил мебарорад. лекин вақте ки кардед, назр ки кардед, баъд вафо карданаш воҷиб мешавад. назри ҳақиқӣ ин аст ки инсон ба айни ҳол, ба ҳолате ки додааст, бе ягон шарту шурут, ман барои ман воҷиб аст ки ман як хун мебарорам, воҷиб аст ки ман 2 ракат намоз хонам ба ин неъматҳои Аллоҳ таоло, воҷиб аст ки пагоҳ рӯза дорам. ба худаш чизе ки воҷиб набуд ҳатмӣ мекунаду иҷро мекунад. ин кори хуб аст, ин назри хуб аст. аммо он назрҳо вафо карданаш воҷиб аст, яъне назр ки кард бояд вафо кунад, вале он назри одами бахил ҳаст. вале масъалаи шумо ки кардед, хӯрданаш оё ҷоиз аст ё не? бале, хӯрданаш ҷоиз аст. илло агар гӯяд ки ман як қурбонӣ мекунам ки аз вай фақат ятимҳо мехӯрад ё мискинҳо мехӯрад, худам намехӯрам гуфта бошад, дар ин ҳолат ба суханаш вафо мекунаду худаш намехӯрад. аллоҳу таъала аълам.